ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва имкониятҳои нав ташкил карда мешавад. Тоҷикистон омадам. 2 моҳ гузашт бирам. Бо патент карда метавонам. Агар ки ба шумо виза бидиҳанд, метавонем ба дили пир озодона сафар бикунем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. ҷойи кор барои муҳоҷирон. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. нафарҳое ки документотон тамом шудагиҳ ва агар бихоҳед границаи Қазоқистон бигзаред, номерое ки мебарояд зангшон бизанед, шофёрои бо таҷрибаанд ва нисбат ба дигар ширкатҳо бо нархи арзонтар шуморо границаи Қазоқистон мегзаронанд. ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва имкониятҳои нав барои муҳоҷирон. ҳамасола рӯзи 18 декабр ҳамчун рӯзи байналмилалии муҳоҷирон таҷлил карда мешавад. бахшида ба ин сана бо иқтибори маркази захиравии муҳоҷирон махсус барои муҳоҷирони меҳнатӣ ба ватан баргашта ва занону ҷавонон рӯзи 18 декабр дар бинои IT-парки Душанбе ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва имкониятҳои нав ташкил карда мешавад. чихеле ки медонед рӯзи 18 декабр ҳамасола рӯзи байналмилалӣ барои муҳоҷирон бахшида шудагӣ аст ва махсус барои ин рӯз дар шаҳри Душанбе ярмарка ташкил мекунанд барои он нафарҳое ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадагианд аз муҳоҷират ва боз мехоҳанд ки ба он ҷо сафар кунанд ё ки кору фаъолият дар ҷумҳурии Тоҷикистон кунанд, ҷойҳои кории бисёр пешниҳод мекунанд. дар ярмаркаи мазкур на танҳо корхонаҳои ватанӣ, балки ширкатҳои хориҷӣ низ иштирок намуда ба корҷӯён ҷойҳои кории муносибро бо шароитҳои хуби меҳнатӣ ва музди арзанда пешниҳод мекунанд. агар шумо дар ҷустуҷӯи кори муносиб ва имкониятҳои нав бошед, ҳатман рӯзи 18 декабр соати 10:00 то соати 14:00 дар IT-парки шаҳри Душанбе ташриф оварда худро ба ҷои кор метавонед ки дар ҳамун рӯз таъмин бикунед. ғайр аз ширкатҳои ватание ки ҷойҳои кор доранд, ғайри ин бо ҳаст ширкатҳои хориҷие ки шаҳрвандора метавонанд ба кор қабул кунанд ва музди маоши хуб диҳанд. ба ҳамин хотир ин фурсата аз даст надиҳед. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумода дорӯҳои гиёҳӣ дар кор бошад, ҳатман тамошо кунед ва аз видеои мо истифода баред. ширкати шифофармо дорӯҳои гиёҳиро ба шумо тавсия медиҳад. барқарорсозии қувват ва нест кардани простатит бо махсус дорӯи ватании мо бо номи паҳлавон. инчунин дорӯҳо барои баровардани риш ва барои каму зиёд кардани вазни шумо бо шифофармо бошед. шаҳбоз нависонда. салому алайкум ака. патентам буд ношида, Тоҷикистон омадам. 2 моҳ гузашт бирам. Бо патент карда метавонам. чӣ хел фаҳмем дар реестр ҳастем ё ин ки не? бародарои азиз, мо ҳамун рӯйхати аниқ ва дақиқша агар ки биёвем мақсад баъдан тавсиятон дода бутонем, метавонем ки аз ҳамунҷа баъд истифода бубарем. ва дар ҳолате ки шумо ҳамаи ҳуҷҷатотон 100% буду, патентон боз муҳлат дошт аз Россия баромаден, дар ин ҳолат барои абрад нарафтанатон мушкилӣ намешавад. ҳоҷи акбар нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. хизмати ҳарбӣ аз синни чанд то чанд? аз 18-солагӣ то синни 27-солагӣ да бародари азиз. маҳмад саид нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. чӣ хел кунем ба Америка сафар кунем? яъне ки аз ҳама роҳи хубу роҳи қонуниш и рафтан ба сафорат кардан ва гузарондани машварат мебошад. пас аз машваратгузаронӣ агар ки ба шумо виза бидиҳанд, метавонем ба дили пир озодона сафар бикунем. як нафари дигар нависонда. ассалому алайкум додарҷон. электромобил ворид шавад, отдельно месупори утилизатсия шавад. пешакӣ барои ҷавоб раҳмат. танҳо барои батареяҳо ва барои аккумуляторҳо утилизатсия ворид кардагианд. тамом. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака. даъват ба хизмат буд шидагӣ ҳаст ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ бале ба анҷом расидагӣ. руслан нависондаед. салому алайкум ака. ҳамин сайти фейсбук Россия равон кунем агар имконият бошад. шумо метавонед ки дар ҳамун Google бинависонед, мақсади гап дар ҳамунҷа мебирояд ва чанд пунктҳо чанд вариантҳо дорад. чизе ки дар корайтон метавонед аз ҳамунҷа баъд истифода кунед барои проверкакунӣ дар назар гиред. салоҳов нависондаед. ассалому алайкум бародари азиз. ман Аслиддин ҳастам. як чизи дигарро пурсиданӣ будам.
мақсад 24 майда вориди Москва шудам. тӯли 6 моҳ дар он ҷо кор кардам. 23 ноябр аз Москва баромадам. омадам ба ватан. мақсад ман метавонам 3 моҳ дар ватан монаму боз баъди 3 моҳ гашта ба Москва равам, аз сари нав ҳуҷҷат кунам, кору фаъолият кунам. амира мухтасар мефаҳмондем. сарбаланд Хонаобод бошем бародари азиз. шуморам дар ҳолате ки ҳамаи ҳуҷҷатотон 100% буд вақти баромадан, мисол патент доштен, регистратсия доштен, ягон нарушение надоштен, ягон ҷарима надоштен, бале бозпас рафтанда проблематон намешавад. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, илтимос бигӯед, ман мигратсиони бидан гости нависондам, граница бирам мешавад? ҷавоб медодем: нафарое ки гости аз Россия мебароед, шумо обратно сразу даромада наметавонед. Чилахон нависонда: салом ака, илтимос ҷавоб гардонед, бисёр зарур аст. менависам, ҷавоб намедиҳед. 8 моҳ шид патент кардам, ба Тоҷикистон омадам. 7 моҳ шид патента споридаистам. дина споридани патент буд, наспоридам. 20 январ Россия меравам. метавонам даромада аз нав патент кунам ё то 1 сол наметавонам гирифта. агар патентон аннулировад шидагӣ бошад, мисоли гап, дар ин ҳолат то 1 сол гирифта наметавонед. агар ки аннулировад нашида бошад, метавонем ки бирем бо аз сари нав документ кунем. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, границаҳо кушода бошанд, меган маҳкам мешавад. дар бораи маҳкам шудани границаҳо ягон мақсад гапи асосдор нест. ин чиз хеле ки кушода буд, ҳамон хел мардум рафтуомад кардестиян. ҳозир барномаи имрӯзамона ҷанбаст мекунем. саволотон бошанд, binavисед дар комментария. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад. renderforest.com